ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастем. Духтаро ма иҷа запеканка тайёр кардистам бо капуст. Дар аввал капуста майда реза мекунем. Дар болош камтар оби ҷӯшомадагӣ мерезем, то ки капусти мо мулоим шавад. Мемонем ки 5-10 минут беста. То мулоим шудани капуст як дона пиёза майда реза мекунем духтаро. Ва як дона сабзиро аз тёрка мегзаронем. Дар сковородка камтар равған мерезем. Пиёза бо сабзӣ камтар сурх мекунем. Капуста аз об гирифтем. 3 дона тухм ҳамроҳ мекунем. Се дона тухм ки ҳамроҳ ки кардем, пиёзу сабзии сурх кардагиро ҳамаша якҷоя мекунем. Камтар мурч, намак ҳамроҳ мекунем. хоҳед як дона чесноки дигара майда карда андозен ва 2 қошуқи дига орд ҳамроҳ мекунем. Духтаро мемонем, болоша мепӯшонем. 8-10 минут места, як тарафаш сирх меша. Ба талерка мемонем, ба ёрдами талерка дига тарафша тоб метиҳем. Бинед духтаро ки чӣ хел сирхи хушрӯ омад. И тарафшам мемонем, дар алоби паст болоша мепӯшонем, то ки сирх шавад. духтаро ҳатман тайёр кунед. Боварӣ дорам, ки ба шумо маъқул меояд, маъқул меша. бениҳоят бамазза аст.